Барои интернет шумо намегирам, ин толка чизое мегирам. Майлашме? Не, шумо бием, мала вай каги шумо намеғалтун апа. Ана. Як донаш 12 сомон. Дӯстони азиз. Не, мана гелосҳо рехти худаш вище. Дӯстони азиз, клубника 1 килош 30 сомон. Клубника ани киҷо апа? Кадом мешани хуҷа? Мен калон калон нашани хуҷана? Калон калон ани хуҷанд. Ин местни ани куни бодом. Ани куни бодом чанд пул апа? 30 сом. Нам 30 сом. Ани куни бодом кути як хел хуҷанду куни бодом. Ани хуҷанд 35? Ани хуҷанд 35 сомон, ани куни бодом 30 сомон клубника. Не номаси бу? Андалакча. Андалакча як донаш 12 сомон, дӯстони азиз мана. Ҳама ҷо серию пурӣ. Гелос ба касе ки гелос мегирифтаг бошад, ҳатман муроҷиат кунед, то мефиристонем барои мусофирангона. Ин кашничу ва ё чӣ нишост? Кашнич, укроп 1 5 1 сомон. Менашта шавил мепа? Шавил чанд пул? Шавилам 1 сомон, дӯстон. Ани қаламфур донаш чӣ нишост? Як донаш ми ё 4 дона? Як донаш 4 сомон. Тошканский будам, барои мин камтар қимат, чунки ракроҳо ҳаст, барои мин камтар қиматтар. Бодаринг чапа? Бодаринг инаш 4 сомона, инаш 5 сомон. Раҳмати калон шумо ба барори кор.